баъди ба тасвиб расидани қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 22 марти соли 2021 таҳти рақами 83 дар бораи гузарондани иммунизатсия бар зидди бемории сироятии COVID-19 дар ҷумҳурии тоҷикистон аввалин шуда роҳбарияти вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон, созмони умумии ҷаҳонии тандурустӣ ва созмони ЮНИСЕФ дар ҷумҳурии тоҷикистон дар маҷмӯаи тандурустии истиқлол ваксинаро қабул карданд. Шурӯъ аз имрӯз иммунизатсия бар зидди бемории сироятии COVID-19 дар ҷумҳурии тоҷикистон байни гурӯҳҳои осебпазири аҳолӣ марҳила ба марҳила гузаронда мешавад. Бояд гуфт ки бо риояи шароити занҷири хунуктаъминкунанда ваксинаи зидди бемории сироятии COVID-19-ро саривақт ба муассисаҳои тандурустии дахлдори шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ дастрас карда, иммунизатсияи гурӯҳҳои осебпазири аҳолӣ таъмин карда мешавад. тасмим гирифтем ки дар маркази истиқлол эмгузаронӣ оғоз гардад ва дар оянда дар тамоми қаламрави ҷумҳурии тоҷикистон нуқтаҳои эмгузаронӣ ҳаст. мо метавонем ҳаррӯза дар минтақаҳои дурдасти тоҷикистон зиёда аз 3000 нуқтаҳои эмгузаронӣ бо яъне таҷҳизотое ки барои нигаҳ доштани ваксинаи AstraZeneca ва мутахассисоне ки мегузаронанд омода ҳастанд. аз ҳамин хотир ман даъват мекунам мардуми шариф тоҷикистонро боз як бори дигар ки омада гузаронанд. дар марҳилаи аввал пеш аз ҳама қишри осебпазири ҷомеа ки ба он кормандони соҳаи тандурустӣ, пиронсолони аз 70 сола боло, онҳое ки аз бемориҳои музмини ғайрисироятӣ азият мекашанд ва хизматчиёни ҳарбӣ фаро гирифта мешаванд. дар марҳилаи дуввум дар тоҷикистон ба нафарони аз 60 сола боло ва сипас аз 50 сола боло ваксина гузаронда мешавад ки ин беш аз 1 миллиону 800 ҳазор нафарро ташкил медиҳад. нафарони то синни 18 сола ба ин рӯйхат алҳол шомил намешаванд. 42% қисми боқимондаи аҳолӣ бо дигар дороҳое ки аз сарчашмаҳои гуногун ба кишвар ворид карда мешаванд, онҳо метавонанд истеҳсоли Чин ё Россия бошанд, ваксина карда мешаванд. маҷмӯан ба ҷумҳурии тоҷикистон 624 ҳазор вояи ваксина ворид хоҳад шуд. фоиданокӣ ёки самаранокӣ ин ваксина 65.9 фоидаро ташкил медиҳад. тибқи дастурамал оид ба ташкил ва гузарондани иммунизатсия бар зидди бемории коронавирус дар ҷумҳурии тоҷикистон дар марҳилаи аввал, дар марҳилаи якум кормандони соҳаи тиб, яъне ки кормандони маъмурӣ, табибон, ҳамшираҳои тиб, кормандони хурд ва кормандони хоҷагидорӣ фаро гирифта мешавад. бояд гуфт ки тибқи қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо риояи шароити занҷири хунуктаъминкунанда ваксинаи зидди бемории сироятии COVID-19 саривақт ба муассисаҳои тандурустии дахлдори шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ дастрас карда, иммунизатсияи гурӯҳҳои осебпазири аҳолӣ таъмин карда мешаванд. мавриди зикр аст ки давра ба давра дар аксар кишварҳои ҷаҳон ҳолатҳои ба қайдгирӣ ва фавти одамон аз маризии коронавируси COVID-19 коҳиш меёбад. марказҳои тадқиқоти ҷаҳонӣ гузориш медиҳанд ки коҳишёбии сатҳи маргумир ва гирифторӣ ба бемории болозикр аз ваксинакунонии сартосарӣ бар зидди вируси COVID-19 дарак медиҳад. мавриди зикр аст ки ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳама ҳолат аз пайи сиҳати омма буда дар рӯзҳои вазнини доманпаҳнамоии ин беморӣ дар ҷаҳон ҷиҳати таъмини сиҳатии сокинон аз тамоми имконоти мавҷуда истифода намуд. дар шароити ин иқдоми наҷиб ва бо талошҳои ҳукумати кишвар ҷиҳати ваксинакунонии ҷомеаи мамлакат бар зидди бемории COVID-19 дар чаҳорчӯби механизми ҷаҳонии дастрасии одилона ба ваксинаҳои ташкилоти умумии ҷаҳонии тандурустӣ бар зидди бемории COVID-19 ваксинаи ширкати бритониёи Оксфорд тибқи иҷозатномаи он дар пажӯҳишгоҳи зардобҳои Ҳиндустон истеҳсол шудааст, ба ҷумҳурии Тоҷикистон ворид карда шудааст. ба рӯйхати маводҳои иммунобиологӣ дар ҳолатҳои фавқулода истифодабарандаи ташкилоти умумии ҷаҳонии тандурустӣ ба қайд гирифта шудааст. то ҳол аз он дар 62 давлати ҷаҳон истифода бурда мешавад. бояд қайд намуд ки дар марҳилаи аввал барои эмгузаронӣ бевосита вояе ки бевосита аз тарафи ташкилоти умумии ҷаҳонии тандурустӣ тавсия шудааст ва самаранокии он собит шудааст, амалӣ шуда истодааст. дар доираи талошҳои пайвастаи роҳбарияти олии ҳукумати мамлакат 8 марти соли 2021 дар чаҳорчӯбаи ин механизм қисми якум дар ҳаҷми 199 ҳазор воя ваксина аз деҳлӣ ба душанбе интиқол дода шуд. бояд тазаккур дод ки бақияи ваксинаҳо дар ояндаи наздик марҳила ба марҳила ба Тоҷикистон интиқол дода мешаванд. то ҳол дар ҷаҳон зиёда ба 268 миллион нафар ваксина бар зидди коронавирус гузаронда шуда, то ҳол ягон ҳодисаи марг аз ин ваксинаҳо ба қайд гирифта нашудааст.
ҷомеаи кишвар ва дар умум сайёра огоҳ ҳастанд ки маҳз ваксинакунонӣ боиси аз байн рафтани бемориҳои гӯшношунид ки таи садсолаҳои охир боиси қурбонии зиёди одамон гардида буданд гаштааст. имрӯз низ ҷаҳон ба бемории наве бо номи коронавирус covid-19 дар ҳоли бархурд қарор дорад ва хушбахтона маҳз бо қобилияти зеҳнии инсоният ваксина ва ё подзаҳр дар муқобили ин беморӣ ихтироъ шуд ва умед дорем ки сайёра ба зудӣ дар муқобили бемории болозикр пирӯзӣ ба даст хоҳад овард. мо бояд дарк намоем ки ваксина зидди ҳама намуд бемориҳо позаҳр аст ва ягона роҳи ҳифозати сиҳатӣ ва ҷилавгирӣ аз маргу мир ин истифодаи ваксина мебошад.